Хуб, салом алейкум дӯстони гиромӣ. Бо хоҳишу дархости бениҳоят зиёди шумо дӯстон омадем ба яке аз мағозаҳои стройматериал. Дар ин ҷо нархи худи шумо заказ карда будем, ки нархҳои умуман ки тахтаву чӯб, ҳар чизе ки бошад дар стройматериал ба навор мегирем, пешкаши шумо мегардонем. Аз он ҷумла дӯстонмон хоста буданд, ки новардон, инами дар паси навори мо новардон қарор дорад. Нархҳоша ҳозир ба шумо мефаҳмонем. Ва дар ин тараф турбаву угольник, хуб, дигар профилу ҳар чизе ки ҳаст пешкаши шумо мегардонем дӯстон. Хуб, ин ҳам бошад бо хоҳишу дархости шумо ва хоҳишу дархости шумо иҷро карда мешавад. Дигар тарафи ҳамин мағозада стропил, рекаву ана мақсад барои подшифр, барои ҳар чизе ки мақсад лозим аст ҳаст ва нархҳоша пешкаши шумо мегардонем. Ва агар душвор набошад, мақсад дар навори мо дӯстон лайк гузоред, то ки бинанда зиёд шавад ва мақсад ки заҳматҳои моро қадр намоед. Ташаккури зиёд ба шумо, тамошои бо фароғат. Хоб, ина дӯстон шифрои заказ кардагитон, шифрои хоб худи Тоҷикистон ва берун аз Тоҷикистон. Ина тахтаву рекаву стропил, размерҳои гуногуне ки хоста будем. Инами реко размер шак 35 26 метра. Нол чанд гуфтака? 0,35 3,5 сантиметр мақсад. 0,35 35 миллиметр, 3,5 сантиметр. Баландишак, 3,5 баландишай, дорозиш. 20 меган 19 рулетка қади, 1 сантиметр хурдаган. Дорозиш? Дорозиш 6 метр. 6 метр. 160. 160 сомон. Се чорта ғалмаги ама таш 22 122 рулетка қади, размеро ки точно 22 ба 3,5 6 метр. Айҷа поёнаш. Ака, видео ки айма 180 сом. 180 сомон. Ё 0,4 20 меган 19 иш 170. Ам 5 сомон. 170 сомон. Ё 12 3,5 12 3,5 6 метр. 12 паҳмишай, ҳа? 3,5 баландишай, дорози 6 метр. И 95 сум, 93 сум хай. 95 сум, 93. Бо занг мезана, бо арзон. Буси 6, бус 6 мегӯ. Чанда и? Баланд. 6 ба 19 6 метр. 6 ба 19 6 метр. Брус 280 сум. 280. 35 6 метр, 3,5 баландиш. 3,5 баландиш, паҳмиш. Ҳамин 10 меган 9 9. Аҳа. Ҳамаш ҳам хеле. 6 метр. Ин 85. 85. 85 80 сомон. Ин 145 сум. 145. Ин чӣ хеле размераш? И 17 3,5 6 метр. 18 меган 17 сантиметр. Аҳа. И 15 меган 14 3,5 6 метр. 120 сум то 118 сум, 19 сум. И 15 буда? 15 меган, 15 меган сум, дурӯғ меган 14. Чанд сум аст? 120 сум то 118 сум. 120 118. Дюймовкаи 12 65 сум. Дюймовкаи 14 75 сум. Дюймовкаи 20 95 сум. Дюймовкаи 10 55 сум. Дюймовкаи 10 чанд? 55. 6 метр ҳамаи гуфтаги. Аҳа. 6 метр. Иш кадина шуд. Анаи 3,5 4 метраи 10. 3,5 чӣ бугум? И 54 сум, 53 сум. Хай сахто пешина ин нархҳои арзон метавонам хел нархҳо шаванд. Бо арзонани мешавад. Пеша мақсад мешавад. Бруси 14 6 4 метра 125 сум. Инам ё 5 15 4 метра 115 сум, 113 сум. Дюймовка 14 4 метра. Дюймовка 12 4 метра. И ошнои ман боши 40 сум. Нархҳои пеш. 40 сом. Дюймовкаи 18 6 метра 85 сум. Ё хат 300 4 метра ҳар хел нарх шуд. 53 55 ҳамин чиз. И 12 4 метра нархи ҳамун 40 сум. И се қатор 10 4 метра дюймовка. И хай 36 сум, 35 сум. Ин 0,3 14 4 метра 85 сум. 85 сум. То ҳамиҷара 5.5 ба 3.5 6 метра. 5 5.5 сантиметр 3.5 8 8 метр. 8 метр. 15 4 метра. 4.5. 4.5. 4 асос 4.5 4 5 15. 15 ё баъд 4 метра 106 106 105. Хайф, бо арзон. Ё метрш 4 сум, то намҷара. Метрш 4 сум. Ҳали пластик 6 метра. Ё метрш 7 сум. Метрш 7 сум. 4.5 ба 3. 4.5 ба 3. 3 ба 3. 3 ба 3. 7 метр. Ино дар 7 6 метра 7 6 7. Метрш 7 сум 42 сум донаш мегӯяд, 40 сум ҳам хӯрам. Ай ҷан хеле ҳар хела 4 сум 5 сум. Фаҳм. Ҳар кадомаш, а? Дюймовка 24 метра, ду қатор. 65 сум, 55 сум, 18 дюймовка 14, баъд 10 0.45 дорем, 10.05, 11.05, хай ё 65 сум, 11 70 сум ҳами хелан. Хайш бо арзонтарак барои ана усум. Сеткарам. Сетка 74 қади задагӣ 30 кило 31 кило вазн 10 метра аз он дорем. Баланш як 400 сум. 400 сум. 16 сум. 16 сум. 105 сум, 108 сум. Сеткаи ячейка калон. Баланш як 131. Иш 140 сум. 140 сум. Ёш 150 сум. 150 сум, вош ёш 140. Ҳамаш 10 метр. 150. Шишаш квадрат 145 сум тимнитай, иш простой 85 сум. 85 сум простой. Медидани 145 сум. Кадома медидани? Я. 145. 145 сум. Шифири восе 50 49 то 48 сум. Шифири восе ҳамин местный производство. Шифири нағз гузаштаст, чун як сол якум сол кор завод. Шифири ҳисор 52 51 сум. Шифири Душанбе 9 километр шифири завод то 50 сум дидест. Ҳай Душанбе текстил комбинат ҳами як пардон мондагия и 65 64 сум ҳам. Шифири валнаи урусӣ далшиш ҳами аст 4 пардон и 85 84 82. Ҳам хеле савдо кардааст. Хай тонешан надорем. Сетка классни 2 квадрат меброя 1 ба 2. 35 сум. Нуш 30 сум, аркаш бой талабнуш 25 сум. Симкор килош 15 сум. И барои кровля толи Эрон и 240 сум. Ош 160 сум. Чи минвата минерал дорад. Айс тайёр нест, ягон надорам. Ай 360 70 то 1200 сум. Ё дар российская, ай 300 чанд шака? Ай 300 чанд сум шава? Ай 360. Ай 360 то 1200. То 1200 сум. Берамка. Берам пеш.